гӯштини миллӣ аз бозиҳои варзишии сирф мардумӣ аст, ки миёни сокинон маҳбубияти хос дошта. Аз давраҳои дури таърихӣ дӯстдорони ин намуди варзиш бештар бо фаро расидани фасли баҳор ва сарсабзу гулпӯш шудани талу теппаҳо макони мувофиқи мусоидеро интихоб намуда, сабқати ҷолиби гӯштингириро миёни паҳлавонон доир мекарданд. Дар ҷамоати деҳоти Пахтаободи ноҳияи шаҳри Туз низ бо дастгирии мақомоти маҳал ва ташаббуси соҳибкорони боҳимату ватандӯст намудҳои гуногуни варзиш ба хусус гӯштини миллӣ миёни наврасону ҷавонон тарғиб карда мешавад. мусобиқаи гӯштинги миллӣ ва гӯштингирӣ дар байни ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия барои ҷалби ҷавонон дар ҷамоати деҳоти Пахтобод, деҳаи Қарашвоқ мусобиқаи гӯштинги миллӣ баргузор гашта истодааст, ки зиёда аз 10 000 шаҳрвандони ноҳия ба ҳамин мусобиқа ҷалб карда шуданд ва аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳам варзишгарон дар ҳамин мусобиқаи гӯштинги миллӣ иштирок намуданд. гӯштини миллии тоҷикӣ аз қадимулайём ба мардуми мо мерос омада, паҳлавонон ба таври инфиродӣ дар майдонҳои ҷашнӣ бо ҳам нерӯозмоӣ мекунанд. сокинони ҷамоати деҳоти Пахтаободи ноҳияи шаҳри Туз бо мақсади гузарондани гӯштини миллии гӯштингирӣ дар як гӯшаи деҳа майдони махсус омода намуданд. сабқати имрӯза нахуст миёни кӯдакону наврасон ҷараён гирифта, дар навбати худ паҳлавонони наврас низ маҳорати гӯштингирии худро бо нерӯозмоӣ ва нишон додани маҳорати хуб бори дигар имтиҳон намуда соҳиби тӯҳфаҳои арзишманд шуданд. ман Орифҷонзода Кавакло аз шаҳри Душанбе дар зали Рустам бо кайф машқ мекунам. мо имрӯз ба гӯштинги наврӯзӣ омадем. ман имрӯз ба 2 нафар гирифтам, 2 нафарро ғолиб шудам. ман мехоҳам дар оянда мисли Темур Раҳимов парчамбардори давлат бошам. дар радифи даҳҳо паҳлавонони наврасу ҷавон ҳамчунин дар ин мусобиқа Саид Мӯмин паҳлавон ва Бектемур аз ҳамсоя кишвар ҷумҳурии Ӯзбекистон бо ҳам рақобат намуда, дар натиҷаи нерӯозмоӣ Бектемур паҳлавони ӯзбекистонӣ дар ин рақобат зафар ёфт. барои таъмин намудани ҳавасмандии паҳлавонон аз ҷониби ташаббускорони чорабинӣ як адад автомашинаи сабукрав ҳамчун солим гузошта шуда, барои ба даст овардани шоҳҷоиза паҳлавони кишвари мо Давлатшоҳ бо паҳлавони ӯзбекистонӣ Зоҳид дар рақобат шуданд, ки дар натиҷа Зоҳид паҳлавон бо бартарияти бештар соҳиби шоҳҷоиза шуд.